салом сомиёни азиз, охирин таҳвилоти тоҷикистону ҷаҳонро дар нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 8 октябри 2020 сол аст. хабарҳоро аз Русия шурӯъ мекунем. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурияи Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомуддин Сатторов лағви парвозҳои чартери байни Русия ва Тоҷикистонро рад кардааст. хабар медиҳад пресса.tg. ин эълон баъд аз он нашр шуд ки мақомоти Тоҷикистон пас аз 3 сентябр ҷадвали нави парвозҳои чартериро нашр накарданд ва ин нигаронии муҳоҷиронро ба бор овард, менависад Спутник Тоҷикистон. ба гуфтаи Имомуддин Сатторов, бо вуҷуди мавҷуд намудани ҷадвали нави парвозҳои чартерӣ, парвозҳо чун моҳи сентябр идома хоҳанд кард. сафири Тоҷикистон мушаххас кардааст, ки дар ҳоли ҳозир аз Русия ба Тоҷикистон 5 парвоз ҳамарӯза анҷом дода мешаванд. бекор кардани парвозҳои чартерӣ ба нақша нагирифта шудааст. парвозҳои махсус то кушода шудани парвозҳои доимӣ идома меёбанд, омадааст дар хабар аз қавли Имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Русия. ёдрас мешавем, ки Тоҷикистон парвозҳои мустақими байналмилалиро аз рӯзи 20 март ба далели хуруҷи вируси COVID-19 муваққатан боздошт. идомаи хабарҳо. дар 6 моҳи соли 2020 19 000 муҳоҷир аз Русия ихроҷ карда шуд ва ин ба вазъи муҳоҷират дар Русия таъсири мусбат гузошт. вазири корҳои дохилии Русия Владимир Колоколцов зимни суханронӣ дар Маҷлиси шӯрои Федератсия палатаи болоии парлумони Русия қайд кард, ки танҳо дар моҳҳои январ-июни ҳамин сол тақрибан 240 000 протокол дар бораи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дар соҳаи муҳоҷират дар вақти санҷиш аз ҷониби кормандони пулис тартиб дода шудааст, ки 19 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ вобаста ба ин аз Русия хориҷ карда шуданд. ҳамзамон вазири умури дохилии Русия қайд доштааст, ки тадбирҳои андешудашуда ба вазъи муҳоҷират дар Русия таъсири мусбат расониданд. тамоюли пастравии сатҳи муҳоҷирати ғайриқонунӣ боқӣ мондааст. Владимир Колоколцов таъкид кардааст, ки шумораи ҷиноятҳое, ки шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия содир кардаанд, дар давраи пандемияи коронавирус коҳиш ёфтааст. дар Русия мемонем ва хабарҳои ин соатаро мустақиман идома медиҳем. дар шаҳри Новокузнецк хуруҷи коронавирус дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ, ки дар ташкилоти сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Прогресс НК кор мекарданд, ба қайд гирифта шудааст. рӯзноманигорон дар ин бора аз як манбаъ дар шуъбаи минтақавии мақомоти Роспотребнадзор иттилоъ ёфтанд, менависад Tajinfo.ru. طبق اطلاع منبع همه شخصانی که با نشانه‌های کووید-19 مشاهده شدند مهاجران مهنتی بودند. طبق شرطنامه در شرکت پروگرس انکا کار میکنند. در این شرکت تنها شهروندان خارجی که در ساختمان‌های گوناگون شهر کار میکنند جلب گردیدند. خبر شهر داده شده است. یکی از نمایندگان شرکت گفته است که اولین بیمار با مقصد سفر خارجی انجام دادن از تشخیص کووید-19 گذرانیده شده است که در آن نشانه‌های اول این بیماری مشاهده گردیدند. چون در بیمار طبیبان علامت‌های کلینیکی بیماری را پیدا نکردند، توصیه داده شده است که خود را در خانه نگاه دارد و فرمانده طبیبان را به جا آورد. پس از این حالت شرکت مذکور دیگر کارمندانش را نیز از تشخیص کرونا گذرانید. اینچنین بدون نشان دادن نشانه‌های کلینیکی در بدن 20 نفر دیگر نیز علامت‌های اولین این سرایت معین کرده شدند. 20 مهاجر باقی مانده دیگر که در خوابگاه با مهاجران اولیده به کرونا زندگی می‌کردند، یک جای به قرنطینه عمومی فرا گرفته شدند و مسئولان کارهای بی‌ضررگردانی را در خوابگاه توقیف دادند. علاوه می‌گردد که بیماران در آشیانه سوم خوابگاه جدا کرده شدند و در شرایط آمبولاتوری طبابت می‌گیرند، گفتند مسئولان مقامات روسپاتربنادزور محلی. در ادامه موضوع کرونا نظر به وضع مسکو میکنیم. سردار سرریاست نظارت مرکزی شهر مسکو یگین دانچیکوف و خبرنگاران باید جاری شدن و یا نشدن حالت خودنگهداری در خانه بنا به اوج نو کرونا در مسکو سخن گفت.
тавре Рамблер хабар дод, дар давоми рӯзи гузашта дар Русия 11115 ҳолати нави сирояти коронавирус ба қайд гирифта шудааст, ки ин танҳо 500 ҳолат камтар аз дараҷаи авҷи беморӣ дар давраи авҷи аввал аст. Евгений Данчиков дар шарҳи ин вазъ гуфтааст, ки дар ҳоли ҳозир дар пойтахти Русия бар зидди паҳншавии сироят як қатор тавсияҳо амал мекунанд. аз ҷумла ба сокинони аз 65 сола боло тавсия дода намешавад, ки бидуни зарурат хонаҳои худро тарк кунанд. Инчунин мақомоти шаҳр таътилро дар муассисаҳои таълимии давлатӣ як ҳафтаи дигар тамдид карда, соҳибкоронро вазифадор карданд, ки 30% ҳаддиаққали коромандонашонро ба кори фосилавӣ гузаронанд. чораҳои дар боло зикршуда имрӯз барои вазъи ба амаломада кофӣ аст. ман зарурати ҳолати умумии худнигоҳдорӣ дар хонаро намебинам ва мо дар давраи пандемия низ зарур аст, ки иқтисод пеш равад. агар тавсияҳои муқаррар гардидаро шаҳрвандон ва сокинони Москав пурра риоя кунанд, бо тамоми натиҷаҳои мусбӣ ноил мегардем, гуфтааст Евгений Данчиков. таъкид гардидааст, ки мақомоти Москав ҳанӯз нақшаи ҷорӣ кардани ҳолати худнигоҳдорӣ дар хонаро надоранд, аммо чораҳои маҳдудкунандаи мавҷуда бояд қатъӣ иҷро карда шавад. инчунин илова гардидааст, ки аҳамияти риояи ниқоб ва пӯшидани дастпӯш дар нақлиёт ва ҷойҳои серодам назаррас буда, барои бехатарии ҳаёт ва саломатии шаҳрвандон равона гардидааст. шумо таҳаввулоти тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. мавзӯи дигар назар мекунем. владимир Путин бори дигар омодагии Русияро барои иҷрои ӯҳдадориҳо дар назди Арманистон тасдиқ кард. Русия омода аст ӯҳдадориҳои иттифоқӣ дар назди Арманистонро пурра иҷро кунад. дар ин бора президент Владимир Путин дар мусоҳиба бо рӯзноманигор Павел Заробин ибрози назар кард. порчае аз ин мусоҳибаро шабакаҳои телевизионии Русия 1 ва Русия 24 намоиш доданд. владимир Путин ёдовар шудааст, ки Русия ва Арманистон аъзои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ мебошанд. аз ин рӯ Москав дар назди Ереван ӯҳдадориҳои муайян дорад. ҳамзамон президенти Русия қайд кард, ки амалиёти ҷангӣ дар қаламрави Арманистон нагузашта истодааст. дар мавриди аз ҷониби Русия иҷро кардани ӯҳдадориҳои шартномавии худ дар доираи ин созмон ва мо ҳамеша ӯҳдадориҳои худро мекардем, иҷро мекунем ва иҷро хоҳем кард, гуфтааст раҳбари Русия. президент Владимир Путин илова кардааст, ки ӯ бо сарвазири Арманистон Никол Пашинян дар тамоси доимии кории мустақим аст ва Ереван дар бораи сифати иҷрои ӯҳдадориҳои ҳампаймонии Русия саволе надорад. дар навбати худ сарвазири Арманистон Никол Пашинян бо BBC изҳор дошт, ки Русия дар ҳолати ҳамла ба қаламрави Арманистон иҷрои ӯҳдадориҳои худро дар соҳаи амнияти дастаҷамъӣ кафолат додааст. федератсияи Русия итминон дод, ки ӯҳдадориҳои худро тибқи созишнома иҷро хоҳад кард, гуфтааст сарвазири Арманистон. ба гуфтаи Никол Пашинян, Русия бояд дар сурати таҳдиди мустақим ба қаламрави Арманистон ӯҳдадориҳои муайяни шартномавиро иҷро кунад. ҷангҳои густарда бо силоҳҳои вазнин байни Арманистон ва Озарбойҷон рӯзи 27 сентябр аз сар гирифта шуд. Ереван ва Боку ҳолати ҳарбӣ эълон карда якдигарро ба ҳамла ба мардуми осоишта айбдор карданд. пас аз эҳёи низои мусаллаҳона дар Қарабоғи кӯҳӣ, Никол Пашинян ба Владимир Путин 4 суҳбати телефонӣ анҷом дода вазъи ба амаломадаро баррасӣ карданд. дар нимаи моҳи июл, пас аз авҷгирии охирин амалиёти ҷангӣ дар минтақа, сафири Озарбойҷон дар Русия Полат Булбул Оғлу дар суҳбат бо РБК гуфта буд, ки Ереван кӯшиш дорад, ки кишварҳои созмони паймони амнияти дастаҷамъиро ба муноқиша бо Боку ҷалб кунад. пеш аз ҳама, ба гуфтаи дипломат, сухан дар бораи Русия ҳамчун узви асосии ин блок меравад. шунавандагони азиз, шумо таҳаввулоти охирини Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. саломат бошед.